дар саҳифаи навбатии ҳазор китоб дар бораи китоби Наҷмиддин Салоҳиддинзода дандони ман сабсафед маълумот медиҳем. бачаҳои азиз, ҳар як одам доим кӯшиш мекунад ки ҳама ҷо хушрӯю зебо ба назар бирасад. бале, инсон бояд ҳам аз ҷиҳати зоҳирӣ ва ҳам аз ҷиҳати ботинӣ зебою боназокат бошад. барои ҳамин ҳар кӯдак бояд аз давраи хурдсолӣ бо мадади калонсолон ба тозагӣ ва нигоҳубини худ диққат диҳад. масалан, дандонҳои тоза ва сабсафед ба ҳусни кас ҳусни тоза бахшида боиси тансиҳатии ӯ мегардад. аз ин рӯ мегӯянд ки сиҳатии дандон бардамии инсон аст. шумо бачаҳои азиз, ин китобчаро бо диққат хонда ба ин гуфтаҳо худатон боварӣ ҳосил мекунед. оча, хӯрок гарм аст, шикоят кард ба модараш Ануш. ҷони оча, каме интизор шав, хунук мешавад. аз болояш оби хунук нӯшам чӣ? исто. гӯё нозанин оби хунукро аз назди додараш Ануш гирифт. барои чӣ? норозиона пурсид Ануш. баъди хӯроки гарм дарҳол оби хунук нӯшидан мумкин нест. агар нӯши чӣ мешавад? кафидани сири дандон мумкин аст. офарин духтарам, рафтори нозанинро дида гуфт модар. модарҷон, ман ба маслиҳатҳои шумо гӯш кардам ва имрӯз дандонҳоям солим ва сабсафеданд. дандонҳояшро нишон дода гуфт нозанин. ана акнун читар эҳтиёт намудани дандонҳоро ту ба додарат ёд деҳ, то ин ки дандонҳои Ануш ҳам мисли дандонҳои ту солим бошанд. рӯзи дигар баъди тановули хӯрок Ануш хост пораи наботро ба дандонаш шиканад. Ануш, ба дандонат наботро нашикан, гуфт нозанин. агар шиканам сири дандонам мекафад? барои чӣ? набот мисли санг сахт аст, дандони ман ҳам устувор кӯ? ҷавоб дод Ануш. ба назар дандон чунин менамояд, аммо хеле нозук аст, гуфт нозанин. фаҳмидам. нозанин дар боғ Анушро ҳангоми ба дандон шикастани чормағз дида таъкид кард. чормағзро бо дандон нашикан. чаро нашиканам? агар чормағзро бо дандон шиканӣ, сири дандон меравад. дар он ҷой ҳар хел микробҳо пайдо мешавад. биё беҳтараш ман чормағзро бо санг шикаста диҳам. микроб чист? пурсид Ануш. ин як организми зинда аст ки сабаби пайдоиши бемориҳо мешавад. микробро шумо дидаед? микробро ба чашм дида намешавад. барои дидани он дастгоҳи махсус лозим аст. апаҷон, ба дандон шикастани писта мумкин аст? пурсид Ануш. не, пӯчоқи писта ҳам сахт аст. ба ман деҳ пистаро. бо меҳрубонӣ аз даҳони Ануш пистаро гирифт нозанин. худат ба дандон шикаста бин, вай он қадар сахт нест, гуфт Ануш. не, ман дандонҳоямро эҳтиёт мекунам. ана бин, дандонҳои ман устувор. Ануш хост ба дандон донаки зардолуро шиканад. Ануш, донаки зардолу ҳам сахт аст. ба дандон шикастан мумкин нест. донакро ба ман бидеҳ. нозанин донакро гирифта бо санг чанд маротиба зад. чӣ кор мекунӣ? пурсид Ануш. дидӣ, Ануш, чанд маротиба бо санг задам. бад шикаст. ба назари ту донак он қадар сахт нест, аммо худат дидӣ ки сахт аст. фаҳмидӣ? фаҳмидам. бо дандон мева ҳам нахӯрам? не, баръакс баъди хӯрок хӯрдани себ фоиданок аст, зеро пасмондаҳои хӯрокро аз дандон тоза мекунад. яъне баъд аз хӯрок себ хӯрам дандонҳоям тоза мешаванд? дуруст, лекин боз баъди ҳар дафъа хӯрок хӯрдан даҳонро бо оби ширгарм чайқонидан зарур аст. боз чӣ кор кунам ки дандонҳоям мисли дандонҳои шумо сабсафед шаванд? Анушҷон, ман чанд шарти асосии эҳтиёт кардани дандонро мефаҳмонам. нозанин ба Ануш чутка ва хамираи дандоншӯӣ тӯҳфа намуда таъкид кард. Ануш, ҳар кас бояд чутка ва хамираи дандоншӯии худро дошта бошад. ту ҳеҷ гоҳ ба чуткаи дигарон дандон тоза накун. фаҳмидӣ? фаҳмидам. аз хамираи дандоншӯии падарам ё шумо истифода бурдан мумкин аст? аз хамираи дандоншӯии ман мумкин, лекин аз хамираи падарам бояд истифода накунӣ, чунки хамираи дандоншӯӣ мувофиқи сину сол тайёр карда мешавад. ҳар рӯз дандонро шустан лозим аст? пурсид Ануш. бале, бояд ҳар рӯз 2 маротиба дандонро бо чутка ва хамираи дандоншӯӣ бишӯем. кадом вақт? саҳар ва бегоҳ. дандонро чӣ тавр шустан лозим аст? ана ин тавр. чуткаро ба поёну боло, росту чап ҳаракат дода, пушту пеши дандонҳоро тоза мекунӣ. фаҳмидӣ?
не нафаҳмидам беҳтараш нишон диҳед эътироз кард ануш аввал даҳон ва чуткаи дандоншӯйиро бо оби ширгарм обгардон мекунӣ баъд каме хамираро болои чутка монда ана ҳамин тавр дандонҳоро мешӯӣ чӣ қадар хамира лозим аст тахминан баробари донаи лӯбиё фаҳмо фаҳмидам аввал чуткаро болои дандон ин су он су молида нӯги дандонҳо яъне ҷойи хӯрокхоҳии дандонҳои болоро тоза мекунӣ фаҳмо бале баъд айнан ҳамин тавр нӯги дандонҳо яъне ҷойи хӯрокхоҳии дандонҳои поёнро тоза мекунӣ барои дандонҳои поён боз хамира мегирем не ҳамоне ки гирифтӣ кифоя аст баъд чӣ қатори болои поёни дандонҳоро бо ҳам ҷафз карда беруни дандонҳоро аз тарафи рост тоза мекунӣ яъне то дандони охирини тарафи рост офарин ҳамон дандонҳои аз ду тарафи охиринро дандонҳои курсӣ мегӯянд фаҳмо бале акнун тарафи чапро чуткаро аз дандонҳои пеш то дандонҳои курсии тарафи чап ҳаракат дода тоза мекунем боз чӣ бесаброна пурсид ануш навбати тоза кардани даруни ҳамаи дандонҳо монд даҳонро калон кушода дандонҳои қатори болоро бо ҳаракати доирашакл тоза мекунӣ дандонҳои поёнро чӣ тавре ки дандонҳои болоро шустӣ дандонҳои қатори поёнро ҳам ҳамон тавр тоза мекунӣ чутка ба забон расад чӣ ҳеҷ гап не бо чутка забонро ҳам тоза кунӣ хуб мешавад зеро агар дар рӯи забон бактерияҳо бошанд тоза мекунӣ фаҳмидам дар охир даҳонатро бо оби ширгарм обгардон мекунӣ яъне хамираро аз дандонҳо мешӯӣ фаҳмидам апаҷон акнун ҳар саҳар пеш аз хӯрок ва бегоҳ пас аз хӯрок дандонҳоямро мешӯям офарин додаракам агар ҳар бор барои дандоншӯӣ 2-3 дақиқа вақт ҷудо кунӣ дандонҳоят мисли дандонҳои ман сабсафед мешаванд дандонҳои шумо сабсафед барои чӣ модарам шуморо ба назди духтури дандон бурдаанд ҳар сол барои ташхиси дандон 2 маротиба ба назди духтури дандон рафтан зарур аст агар дард накунад ба назди духтур рафтан чӣ лозим анушҷон духтур мутахассис аст вай ба дастгоҳи махсус дандонҳоро муоина мекунад агар дар дандонҳо нуқсе ёбад табобат мефармояд аз духтур ҳеҷ гоҳ натарс фаҳмидӣ фаҳмидам ана ҳамин тавр анушҷон сиҳатии дандон бардамии инсон аст барои ҳамин мо бояд дандонҳоямонро тоза нигоҳ дорем новобаста аз тазодҳои зиндагӣ бо шумо танҳо китоб ҳамнишину ҳамсӯҳбат аст зеро ягона дӯсте ки шуморо фиреб намедиҳад ва беозор аст ин китоб мебошад китоб хонед ва бо мо бошед пахш намудани тугмачи қайдро фаромӯш накунед хайр дӯстони азиз то нашри навбатии саҳифаи 1000 китоб